салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши бизнес. бародарон, навора нагзаронда хуб гӯш кунед навора ва баъд хулоса наброрен ва буфаҳмед бародаро, барое ки нофаҳмӣ бисёр шудесай. ҳамин видеоро хуб гӯш кунед ки ман чӣ мегӯм, бо диққат баъдан мада занг бизанед ё ки бинависед. бародаро, нигоҳ кунед, кроссовкие ки ман рӯй мекунам, нигоҳ кунед, кроссовкие ман рӯй мекунам, нархш 650, як донаш дар дурунш 8 пара. бародаро, амо 8 пара тақсими 650 калькуляторда бизанед, мебарора ки чанд сум мешавад. барое ки шумо мада савол метавонед ки як коробка чанд сум мешавад. гӯш кунед, як коробки вай 650 нестай, як коробкаи вай 8 парай дар дурунш, як донаи вай 650 сумай. нигоҳ кунед, шумо бояд ки 4 коробка бихаред, яъне 32 пара бояд бихаред, 4 модел мешавад, яъне 4 хел види кроссовки ҷудо мекунед, ай ҳама камуш. баъдан ман шумода 4 коробкаро равон мекунам любой точкаи Россия. моделҳое дорум ки 1200 сум места, моделҳое дорум ки 800 сум мешава як параш. дар дури коробка 8 парай бародаро. барои мо шумо калькулятора бигиред, 8 тақсими масалан 1200. баъд ҳастай моделҳои оригиналҳои қиматҳо 2400, яъне коробкаш 19200 сум мешава, 8 парай дар дурунш. ва я дар спортмастер ҳар як параша 5-6 ҳазорӣ мефурӯшанд. нигоҳ кунед бародаро, аз шумо илтимос мекунем ки барои як дона ду дона занг назанед. ман донаки рӯӣ намекунам, яъне фабрика маро наметавад ки айдруш як донаша буфурӯш, бо иша ждат ки як клиент дига пайдо мешавад. вай ҳамин силикон коробкаро рӯӣ мекунам бародаро. ман шуморо мегирам, прамои ҳамон ҷои зиндагӣ мекунам, ҳамон ҷо рӯӣ мекунам. агар сари коробка пули дастафкаша хутон меспорен бародаро, коробкаро мегирен. шумо ба нархи арзон мегирен. агар бугӯи бизнес кунем бародаро, асос ман барои бизнес рӯӣ мекунам коробкаро. одаме ки дастройка кор мекунад мефураш ки бизнесмен шава бародаро, ина шанс шумода. ман чиза обуфа масалан жиледа мекунам, чанд коробкаи бугӯи рӯид мекунам, чӣ намудша бугӯи рӯид мекунам, любой точки Россия. биги точка букшо бизнес ки бародар, зиндагита иваз кар. шахсоне ки магазин дорен, точка дорен, ё ки метавонен ки интернет магазин букшен, буфурӯшен. масалан ина ман каналҳои YouTube дорам. шумо метавонед ки ай ман канали YouTube бихарен, дар канали YouTube инамин ранги ман видео кунед, бинависед ки дар видеотон гап занед ки фақат донаки мефурӯшен бародаро. клиент анами хеле бародаро. дар як шаб мара 200-300 кас менависад ки як дона рӯӣ мекунед, ду дона рӯӣ мекунед бародар. кадоме мегира розниса мефурӯша, бурд мекунад. бизнеси хубай бародаро. дар стройкаҳо мебинӣ 20 нафариян, ҳеҷ ҷо намебароянд, барои анамо мебари меспоришон. дар булош бисёр намон бародар, 500 сум 600 сум дар булош бимон доданги. ина масалан 650 харди 1200 сум 1100 сум тез фурӯхтанги мо тада тез бора рӯӣ кардан мегирам. модели қимат чӣ қимат бимон, масалан 1200 сум харди 2000 бимон ша. ина магазини мо, масалан магазини мо нест, айни калазардоя боре ки 1200 сум харидагай 2500 мемонад дар савдош бародаро. шумо 2500 намонед, 2000 да бимонед ша. тез мефурӯши, бо вай хушрӯтарай, оригинал, качестваш хубтарай. чанд ха қимат хардем, дар болош камтар зиёдтар мон фурӯхтанги тез. ман просто гуфтам ки аз ҳама арзонуш 650 сумай. розниса биги 1100-1200 суми тез буфурӯш, тез заказ кунам, тада тез рӯӣ мекунам. ина бачаҳо ҳастан заказ мекунам, ман рӯишон кардам, дар як рӯз мега 4 коробкаро тамом кардам. ина ман ҳозир видеошо дар инҷа мемонам, гӯш кунед чӣ мегӯяд. салом алейкум, сози хуби ака, саломатии хуба ака, ина бород омада гирифтем 6000 омад ака. бародаро, ами коробкаро дар як рӯз тамом кардем. так что заказ кунед, фақат оптум бародаро, илтимос барои як дона ду дона нанависед ва зангам назанед ки шумо нигоҳ намекунед шавай рӯзай менависед, занг мезанед, ман донаки намефурӯшам, фақат оптум. хонаободу сарбаланд бошед дӯстони азиз.